дӯстони азизу меҳрубонам, пеш аз шурӯъ кардани влог мехоҳам ба шумо анамин як канали беҳтарин необычный ребёнок дар бораи анамин писарак Идрисҷон меравад. Ин влогҳо дар бораи амин табобаташ чӣ гуна анамин хел меравад. дуромада ҳатман обуна шавед, як кӯмаке бар ҳамин Идрисҷон мешавад, хеле хурсанд мешавад. Аз номи канали мо салом расонед. Силкаша дар якум комментария закрепид мекунам. Миннатдор мешавам. дуромадаи номи канали мо гӯед, салом расонед. Номи канал ҳаст необычный ребёнок. Дар ҳақиқатам ин необычный ребёнок. روز بخیر دوستان عزیز، امیدوارم که همتون صحت سلامت هستید. ما شکرانه خدا سازیم خوبه. خطی فریزه استانوفک آمدگیم، میریم یگان چی خریده میاریم با میپزیم. هر دومان توقعیم چی خالی که میدونید. خیلی فریدون در خانه یاری همه هر دومان توقع رفتیم. شودی که دسته پاپاش میوی گفته همینجا حالی شیشتیم ایستادیم. حالی افتابوز نگاه داریم، خیلی گازیلاده نمیشنیم، فقط افتابوز میشنیم. ها فریزه؟ اینه خانمان هم اینجا ده. اینه شادیش ویروس پاپاش میویم افتابوز. دوستان خریده که ما تخم خریدیم یک 30 دانه، اینجا یک دانهش 1 سومون 20 درهم شده. خیلی وجودم 1 سومون شده یو خیلی با اکونومو. بعد گشنیچ پیاز و این خیلی انگور دوست میدارم، شوهرم هم دوست میداره. هم قشیرین هست که حالا میگن نشوشته خوردی، تازه کردم چند گوشه با مزه، هم خیلی نشوشتش با مزه. بعد شیر گرفتم بلینچینگ میپزم نصیب باشه سرکتی. ماسکا گرفتم، سکوشانکا گرفتگیم، تورت میپزیم. بعد اینه نوکا، خیلی نوکا شوهرم به نهایت دوست میداره گرفتم. انار گرفتم. میوه گیری رفته بودم راست دیگر. بعد اینه خیلی چی گرفتم، نشپاتی میگیم ما که نمیدونم، ناک نشپاتی این خیلی گرفتم. دیگه چی گرفتم، انگور بود. نه انگورو وجده 5 سوم 6 سومه، وجده 4 کیلوش 10 سومون 2 کیلو گرفتم. همین خریدم. خیلی بنان گرفتیم، ما فرزده دسته انا که میریم هواش میوریم. بعد تورت سر میکنیم که تورت کلچه میکنم. اکم خمیر کلچه رو میشورم، برم این اقاقش میگیرم برای کلچه گیرم. بسیار نه 4-5 دانه میشورم. و اقاقش بلینچیک رو که همش کلچه میکنم با بلینچیک ده میخرم. نمیخواد دوستانی عزیز. رختی تیرمو شده. اینا اینا قطعی هم گودک چیکار میکنی؟ رفتیم. اینا محوش هم گرفتیم. محوش یا نه چه خورده سیبیم با ما فرزیدم دادن. خیلی شناختی ورینی باشه نمیدونم. سکشونی ملاکو باشه. آوازی توی رفته است باشیم. فرزه رقص کرده است واقعی. رقص کن فرزه. نمیشه توی. دوستان عزیز انا خیلی شیر گرم کردم. چی میکنم؟ اقاق ای روغن میاندازم. بعدا با کم تر آب خنک میاندازم. گرمی بد شده. کم تر آب خنک میاندازم. اینجا
намак, дурож, кам тарак шакар гирифтагиро меандозам. Хамирро мешӯрам, баъд нишон медиҳам. Дӯстони азиз, дӯстони азизам, хеле қариб ки тайёр шуда. Аз ҳамаат миннатдорам барои суханҳои бениҳоят хуб ва дастгириётон. Аз ҳамаат беандоза миннатдорам. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои бениҳоят хуб менависед. аз ҳамаатон миннатдорам. бисёриё нав ба канали мо пайваст шудед. хуш омадед дӯстони азиз. касоне ки намешиносанд, ман манижа 27 сола дар тарафҳои Қурған калон шидагим. тарафҳои Қурған уялишта. бисёри одамо савол метиҳанд ки ёвонӣ ай тарзи гап заданом. не, ёвонӣ нестам. ёвонам ягон бор надидам. ҳамин қадар ҳамин ватан гаштам, некем ёвона надидам. ай лаҳҷаи гап заданом меган ёвонӣ. не, ёвонӣ нестам. камакак мешӯрам. гуфта ман худам асосан дар асл ҳамиқа хамир мекунам. фақат 3 та нон меша. кӯдако дар нон мекунам. фақат ҳамуқа хамир шуда. хая 10 та кулча мешада. 10 та зиёд. намехай дӯстони азиз, хамир қариб ки тайёр шуда. иқа ки дига сум бикунам ша. баъд тайёр меша. дуогӯ бошед дар ҳаққи шавҳарам ки соғ саломат омада бираса. шумо ғарибед бисёрат. дуои шумо мустаҷоб мегардад барвақтарак. дар ҳаққи шавҳарам дуогӯ бошед, соғ саломат биёя. ҳамеша парвоз дора. пага иншоалло ки видеоша мемонам. лекин агар розӣ бошанд, бо розигии шавҳарам агар розӣ бошанд, баъд видеошона мемонам. чӣ хел вохӯрдан монада вай хона меояд, чӣ хел во мехӯрем, амоша мемонам агар розӣ бошанд. хеле интизор бошавед. дастгириро фаромӯш накунед. поделиться кунед. ҳозир инаира мепӯшонам, рӯша мемонам. баъд шурӯъ мекунем ба торт пухтан. ман шибупазонам. як торт мепазам, баъд чакчак пухтанем. агар вақт шид чакчака мепазам. торта ҳаминҷа кам таракак мепазам. бисёр не, торти майдак мепазам. торти чоркунҷак майдак мепазам. баъд чӣ гуфтани будам? тарзи пухтаншам нишон метиҳам, барое ки бисёри одамо мепурсанд тарзи пухтанша. удаф рости гап нишон метиҳам. гуфтам свет мор 2 қисм шид. бечора мардум як қисмша дида, як қисмша надида чихеле чӣ мешаванд. барои мо ҳозир ҳамаша пурра нишон метиҳам. касоне ки нав ба канали мо пайваст шуданд ва ём мебинанд, агар надидагӣ бошанд, мо видеои пештарамда нишон додагим. мо пешай барои мо ҳозир нишон метиҳам дар духовкаи одил шакли пухтан, тарзи пухтанша. инами хел боша. хамири мо тайёр шид. мегирам, мемонам рӯша пӯшонда то ҳамо тортҳоро то коржои торта мепазам ки иям мераса дар ҳамо духовкаи гарм. инам пухта мегирем якбора. дӯстони азиз, инаинҷа боша. инаинҷа тухморо 4 та тухм гирифта будам. сафедиша зардиш ҷудо кардам. инҷа камтарак зарди рафтай. инҷа зардиёша. чӣ мекунам? ҳозир боша дар инҷа шакарум калонтаракай. барои ҳамун сахарни пудра меандозам. лад мезанам ша. чӣ нав бозор рафта будам, чӣ накардам. аёдум буромада шакар бигирам. ира лад мезанам. пасон ира меандозам. ба равған меандозам. ҳамхале андохтан мегирам. бисквит тайёр мекунем. ва дӯстони азизам, намихел лад задам. инҷа бо гӯдак омадам. лад задам. чӣ мекунам? инаинҷа 4 қошиқ орд гирифтагиам меандозам. барое ки какао меандозам. агар какао наандозем, ҳавая метонем чӣ андозем. и какаоро чӣ хеле ки гуфтам, нами какао дӯстони азиз, касе ки намедона ина. и какао чиай? какаои ширин будай. хеле талх нестай. чанд ки будози талх намешидай. инем хеле ира андохтам. баъд я разрихтела полни намеандозам. я қаша мемонам. ями 10 грамша меандозем да. инем хеле меандозем. баъд
ба миксер неу ба инаи лопата хушроак омехта мекунемша. дӯстони азиз, анами хел тайёр шид. Боядам хали мулоимак боша. Баъд чӣ мекунемша? Ҳамиро ду тақсим мекунам. Да 4 кунҷа карда дар духовка ҳозир нишон метем бо дар фақат дар поёнаш мемонам, а болода намемонам. Ҳамин духовкаи одулда. Инами хел дӯстони азиз гирифтам дар тафтон мегузорам озӣ. Инам хеле дӯстони азиз. Инами хел мондамша фақат дар поёнай нигоҳ кунед. Дар поёнай иҷа боша ина градус 150 тагутор дар гирона инами хел 150 дар ҳамин поён мемонем. Баъд як бор то ҳамо пухтанша ба як бор ҳӯй кардем санҷидем, баъд и тарафша то дода мемонем. Инами хел аллакай ҷӯшидестай духовка гарм буд. Инами хел дӯстони азиз. Дӯстони азиз, иҷа боша инами маскаро мегирем. Чай якум маскари қалат мезанем. Нимша бисёрша нею. Нимша мегирем барои чӣ ки ду қабат ки ҳастай уқадар кор нестай. Ҳамиро мегирам маскаша тайёр кунам. Баъд и қачормағз дорам, аморо майда мекунам барои дар байнош мағздорак омадан. Дар крем мағз меандозам. Баъд чӣ мекунем? Ина нимша меандозам. Басал акба миксер мезанемша. Пасон баъд варёнкаро меандозем. дӯстони азиз, анами хеле чимон пухт, и коржмон пухт. Мемонем камтарак хунук шава, байни хеле кунҷоша мегирем. дӯстони азиз, инам хеле тайёр шуда, нигем бурид. Буридаш ма фикр кардам ин маска намебура ки иам мебуридай. Ранги шедраилета. Нигоҳ чӣ хел шуда, ҷудо шуда. Ба мазза яъне кимам хеле шид. Хай иро дар байнаш мешакему. Иқай дига варёнка андозам шаку чӣ гап меша. Баъд чӣ мекунам? Ба дилала ба гул меандозамш. И ширин ай набошам, не хай на хали. Бигем видеош безеб меояд. Будри. дӯстони азиз, анам хеле ду қисм кардамша ки креми закасноимоно мереземша. ҳамин крем бо ҳамада ба мазза меояд. дӯстони азиз, ягон вақт чӣ нашавед, дил шикаста нашавед ки хеле шида гуфта. креми бениҳоят ба мазза. чӣ хеле ки гуфтам, як торти май даг мекунем, на он қадар баландам. дӯстони азиз, анами хел тортмон тайёр шид. барои папи фариза нем болош чормағз кардам. Барои вай айчи накардам, ай дилала накардам. Барои хӯрдан бениҳоят ба маззае. ҳатман тайёр кунед дӯстони азиз. Нем хеле ози кулчамонам пухта шидам, ба нишон метем барои ки хай кулчара ҳама метона. Ирам хай ҳама метона, хай ира завқам дод, нишон додам тона. Бо баъзе одамо ҳастае ки ин намудша наметонам. Барои амо тарзи пухтанша инам хеле то охира нишон додам. Кулчо пухта шидан ба нишон метам. дӯстони азиз, инам хеле кулчакомон пухт. ҳозир ҳамин 3 донаша пухтам, 9 дона кулча кардам. 2 та питса. насиб боша, ина ё ҳамаш питсаро мондам, питса бупаза бо ёша мемонам. дар инҷа боша видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. кулчо хушр омадаи дӯстони азиз. намехай кулчакомон
хайр дӯстони азиз, то видеои оянда худо нигаҳдори ҳар як.